ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи Auto TV. Ирӯз 21 январи соли 2024 ҳазор рубли 124 сомонӣ. Ирӯза навор дорем. Opel Astra J, трактораи фурӯшӣ дорем ду намуд бардор азиз. Opel Hatchback, Opel Caravan, Astra J ду намудаш бачако. Хулоса беҳтарин мошин баъри шумо тамошо кунед дар ин навори имзае. Хош ай ҳаматон дар навор лайк бизанед, дар канал подписатсия кунед. Бовар дорам ай канали ма агу мошини хонаи арзон меояд бачако. мақсад дар ин навор хона ҳам дорем, замини фурӯшӣ ҳам дорем бардор азиз. барои реклама кардан агар дар шумо хонаҳо боша, мошино, замино, квартираҳо боша, агар роишен дар имо WhatsApp ҳаракат карда фурӯшда рекламата мегзорем бардор азиз. дар мо комментария нависен аз кадом маркаи мошино, хонаҳо, замино маъқула шумода мо ҳаракат мекунем, аз рӯи комментария навор кунем. качествора баланд кунем, навора бо диққат тамошо кунем, маълумотро бо диққат гӯш кунем бардор азиз. мошиное ки маъқула занг зада рафта харидор кунем. лайк казанед, навора тамошо кунем. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Mazda 626 бардор азиз. солиш 1990 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нақша 15000 сомон мегам, бо савдои хубам дора бардор азиз. касоне ки харидори қизиқ ҳастин, рақамоша мондем, занг зада маслиҳат кунем, бираем бигирем бардор азиз. сӯзишвориш бензин плюс газ ҳардаш кор мекунад. объем моториш 1.6 коробкаш механика. роси бачаҳко хоҳиш мекунам ки дар аму комментария мошинои арзонтар навор кунем. ва бисёртар дар аму комментария мо хондем Opel бисёр будан, барои хотири мо Opel-ро бисёртар навор кардем. агар аз кадом маркаи мошино бисёртар дар комментария боша, мо полни метавонем ҳамин навор, полни ҳамун мошине ки мақсад нависаган пешниҳод кунем бардор азиз. Mazda 626 мотори Opel Zagay, мотори Opel 1.6 газ бензин, мошинча нахаду, ҳамин граната нарӯшка кор дора камтар, бояд алишкин тамом, дига ҳамаш 100%. касе ки мехара марамат занг зад маслиҳат кунед, бихаренш бардор азиз. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F бардор азиз, ки солиш 1997 дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. Caravan, марамат дар кузов универсал. балоно кори мотор, коробка ходовой зур тенҷибат, краска тозаакай. дар шаҳри Хуҷанд солиш 97, нархиш 38000 сомонӣ. барои бор кашидан бениҳоят удобӣ бардор азиз. объем мотор 1.6 коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. касе ки мехара муомилаи созам мекунем. меган дар ҳолати хуби техникӣ мотор, коробка ходовой зури бадай. хел задагӣ пусидагиша мақсад гуфтагӣ нестам бардор азиз. хош ай ҳаматон дар ҳамин навор лайк бизанед, дар канал подписатсия кунед. мақсад ирӯз беҳтарин мошино агар наёфтем, бо дар навори баъднам ҳастай. ҳаракат мекунем ки мошинои арзон пешниҳод кунем баъри тамошобино. як рӯз ай канали мо мошини хонаи арзон меояд бардор азиз. фақат наворда лайк занед, дар канал подписатсия кунед, зангулаш қатид. эълони сеюм бардор азиз. жаткаи фурӯшӣ дар ноҳияи Панҷ. бачакое ки хоҳиш кардем, ҳамеша равон кардан пешниҳод кардем баъри шумо. солиш 1988, нархиш 80000 сомонӣ. сӯзишвориш Саларка, объем мотор МТЗ 81 загӣ, коробкаш ручной. инами состояние чихеле ки дар рӯи экранатон дидесем бардор азиз. инами ҳолатаи трактор, марҳамат бо инами қадар мақсад задагӣ дорад, дига созай. касе ки мехара муомилаи созам мешавад. коробка ручной, рақамҳои телефон ё ки WhatsApp ҳардаш мақсад кор мекунад, занг зад маслиҳат кунед. дар ноҳияи Панҷ калхози маданият бо савдои хубам мешавад. ҳолати коридай, бекамбудӣ, ҳуҷҷат дора 7 моҳи дига, балонош созай, краскаш созай. алиш намешавад, толка мақсад денги дар кора меган, мефурӯшем бо нархи 80000 сомонӣ. алишира гуфтагӣ нестанд, пули нақд бисёр баъд арзон намешавад. илтимос кардан беҳуда зангмон назананд, беҳадди баъд интересоват кард занг назанед меган. хоҳиш кардан. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F бардор азиз, солиш 1988 дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад. нақша 39000 сомон меган, бо муомилаи созам дора. объем мотор 1.6 коробкаш механика. срочный фурӯшӣ. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Caravan, кузов универсал, рақамот транзит, 4 балон 70-80%, мотор, коробка ходовой соз. хулоса мошин харид зан биза муомилаи созам мекунем меган. бардор азиз, барои реклама кардан рақамҳои 931 07 99 97 дидестен имо WhatsApp дора.
агар шумо хона доред, мошин, замин, квартира, техника, аппарат, магазин, аптека ва технико доред, имо WhatsApp дар рӯишинен суратҳои фасон-фасонша мо дар навораи байна ҳаракат мекунем. фурӯша рекламада гузорем бародар азиз. рақамода занг назанед, фақат дар имо WhatsApp нависин, ҳаракат мекунем, кори шуморо ба оқиб расонем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. боз як дона Opel Astra F бародар азиз, ки соли 1993 дар ноҳияи Данғара қарор дорад. рақамо транзит. инами состоянии мошинча фурӯхта мешавад. балоно соз, краска тоза. масъалаи документоша гуфтагӣ нестанд, чанқа мондагӣ нестай, гуфтагӣ нестанд бародар азиз. ҳамаха ки дар ҳолати хуби техникӣ, мотор 1.6, коробкаш механика, бензин плюс газ 32000 сомонӣ меган. ҳолати мошин хуб, мотор, коробка ходовой соз. касоне ки харидор аниқ ҳастин, занг занен, алиш масъалаша гуфтагӣ нестанд. хай бо худотон занг зан маслиҳат кунен, алиши может бит шава, не ки мода қайд кардагӣ нестанд бародар азиз. мақсад бачакҳое ки мошинхар ҳастанд, уно даровон кунен. дар навори мо, дар ҳамин канали мо мошино, замино, квартиро реклама карда мешавад. о дӯстон бародарое ки мақсад хонахар ҳастанд, квартирахар ҳастанд, мошинхар, техникахар ҳастанд, роҳишон кунем, паделиса кунем, оно ҳам ҳаракат мекунанд, ёбанд ягон мошини хонаи арзон. мегзарем ба шашум эълони рӯза. трактор 904 бародар азиз. ана нигоҳ кунед, дар шаҳри ваҳдат қарор дорад, солаш 2023. яксола ҳуҷҷат пурра. нақша 193000 сомон меган, пачка фасон, замина дидагӣ нест аёлӣ. балоно ҳам ягон грамм кор кардагӣ нест бародар азиз. ҳама тарафа қонун қоида, пачкаи кондитсионер, печка, хуб ҳамаш кор мекунад без камбудӣ. фақат мегирен, ҳамин костюмро ка мепӯшен, ҳамин тракторда мешиненда ҷуфт мекунен, ёки тилишкара бор мекунен, мекашен, кортона буд мекунен. хулоса печка кондитсионер кор мекунад, балонош 100% пачка, краскаш 100%, ягон ҷош задагӣ надорад, варид кардагӣ, сварка кардагӣ нестай. хулоса ҳамин вагон пачка метавонед бихаренаш. ҳамин рақамҳои WhatsApp ё ин ки дута WhatsApp бо ҳар занг зан масъалат кунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. подписатсия кунем бачаҳго ҳозир, ҳамун лайкотона бизанен, зангулара зер кунен, баъдан аз наворо бохабар мешавен. Opel Astra G соли 2002 сол бародар азиз. дар шаҳри Истаравшани Бостонӣ қарор дорад. нақша 58 меган, бо савдои хубам мешаванд. балоно соз, краска соз, мотор, коробка ходовой тенҷибат, мошинча просто бомба камрасход, авиамотор 1.6, коробкаш механика. рақамо транзит. ана нигоҳ кунед бачаҳо. мотор тоза, аккумулятор тоза, зур. хоб мошинча камрасход, ҳай кардан мегардем, фақат дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. акана гуфтан чанқа документш мондагиай. краскаш зур, касе ки мехарад бо муомилаи созам дора бародар азиз. астраҷихарое ки дар комментария хоҳиш мекунанд менависед, мо дар WhatsApp марамат занг зад бинед бо ҳаста якчанд тайгаш. ҳаштум эълон бародар азиз. хонаи фурӯшӣ, замини фурӯшӣ, марамат тамошо кунед. бачакҳое ки хонахар ҳастен, ин баҳри шумо бародар азиз. дар шаҳри ҳисор деҳаи ортабуз меган, замин 6 сотих замин масоҳат дорад. назди заминда масҷид, мактаб ҳаст. об светша мақсад занг мезанен, ака свет ҳастая, обша нагуфтам бародар азиз. нақша 100,000 сомон меган, инами семинблок қати бардоштаган. яра просто временка. ина нигоҳ кунед бачаҳо. ҳамин инами қадар замин мардум зиндагӣ дора, дар назди раҳ мошин мерава мия. хулоса мактаб, масҷид ки бошад, значит дар оҷа об ва свет доимӣ ҳаст бародар азиз. занг занед рақамҳои дастӣ 5057 ё ин ки WhatsApp +7 903 аз номи канали Auto TV, Saudo TV занг занед, бо арзонтон мекунам бародар азиз. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Opel Astra G бародар азиз. дар шаҳри Кулоби Бостонӣ қарор дорад. солша 2000 сол меган, краска сия. инами рақамош падарка 3430. нақша 60000 сомон, бо муомила соз дора. бензин, газ ҳардаш кор мекуна. мотор 1.6, коробкаш механика. краска тоза, дискош ҳам зури бадай. калпакои фасонзардагӣ, балонош 80-90%.
салон кожа даридагӣ надорад, мошинча камрасход, срочна фурӯшӣ бо ягон камбудиш надорад. ҳуҷҷатҳо то 27/07/2024 ҳастай. 6-7 моҳига ҳуҷҷат дорад. моториш 1.616 муомила дорад. занг занен бо савдо мекунем каму беш. масъалаи самфирош, динамикош тенҷбар мехона, задагӣ, пусидагӣ, варидкардагиша ҳечи гуфтагӣ нестан, значит надорад бародар азиз. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. боз як дона Opel Astra G соли 2000 бародар азиз, дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархша 47000 сомонӣ мегам. касоне ки ховоло ҳастин, айхото мухезен, лайкотона бизанен, дар комментария Auto TV ба пеш нависен, беҳтарин мешавад. раҳмат ба ҳамон нафароне ки моро дастгирӣ мекунанд, конкретин тамошо мекунанд набораи моро понни ҳаррӯза. ин мошинча Astra G соли 2000 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 47 мегам бо муомилаи сӯзам дорад бародар азиз. бензин газ ҳар душ кор мекунад. мотори 1.6 коробкаш механика. срочна фурӯхта мешавад бо нархи 47000 сомонӣ, краска туза. ҳолати хуби техникӣ, срочна сум дар кор, алиш намешавад, толка ба суми нақд 47000 сомонӣ бо каму беш савдо ҳам дорад бародар азиз. метавонен занг занен, муомила кунен, оиди нархи навош 47 фикр мекунам дар ин нарх соза, ё қадар бад нестай. занг занен, масъала кунен. дӯстони азиз, бародари азиз, номерои барои реклама кардан, мошин, замину, хонаву квартира, техника ва аппарати компания офисо боша, агар имо WhatsApp рӯи шине рекламаш мекунем, ҳаракат карда дар сардо мемонем. ай ҳаматон хоҳиш ҳами як дона лайка по-братски фақат ми лайкотона бизанен. агар хоҳем ки мошино савдо шава, агар хоҳем ки мошино зузу пешниҳод шава, наворо пеш шава, канал пешравӣ куна, лайка бизанен, навора паҳн кунен то навора баъд на хайр бародар азиз.